ассалому алейкум бинандагони азиз, мухлисони барномаи Лазиз бо Аловуддин. имрӯз дар меҳмонии мо яке аз ҳунармандони хело ҳам маҳбуб, оҳангсоз, яъне композитор ва инчунин ман аз ҳамаи ҳунармандон овози шуморо ҳамеша ҷудо мекунам. овози махсуси шумо бисёр ба дилҳои мо ҷо гирифтааст. ин ҳам бошад Парвин Юсуфӣ. хуш омадед мегӯям шуморо. хуш омадед ки вақт пайдо кардед. бисёр миннатдорам ки маро даъват кардед. ман бисёр шод шудам аз омадани шумо. саломат бошед. манам аз дидори шумо бисёр шод шудам. ман мухлиси шумо ҳастам. манам мухлиси шумо ҳастам. вале Парвин ҷон, мо шуморо махсус барои он даъват кардем ки ман ба шумо, шуморо хуш омадед гӯям, шумо маро. ман ба шумо хуш омад мезанем ба ҳам дигар. хотиррасон мекунам ки сарпарасти кулли барномаи мо ҷамъияти саҳомии жӯровои комбинат мебошад ва бо маҳсулоти шедра лята. шедра лята таъми бисёр нозук ва қаймоқӣ. хуш ки бошад, бо барномаи мо бошед. ҳама гуна таом бо шедрае лета бо мазза мешавад. инро ҳунарманд Аловуддин Абдуллоев ҳам медонад ва на танҳо ӯ. рецепти таомҳои худро бо шедрае лета ирсол намоед ва сертификатҳоро барои ба даст овардани техникаи маишӣ бурд кунед. муфассалтар дар сомонаи шедрае лета .tj. Парвин ҷон, мо кадом ғизоро имрӯз тайёр мекунем? баба чуне ки шумо фармудед ман мебинам. хуш, бовар кунед, ман бисёр фикр кардам чӣ ғизо пазам, чӣ таомро пайдо кунам ки ягон хушмазза бошад ва хуб бошад. фикр кардам ё тухмбарак кунам. тухмбарак ин дар бухоро бисёр мепазад, бисёр таоми бамазза як. баъд бисёр фикр кардам, гуфтам ки мумкин ҳамин кабоби моҳӣ мепазад. аз моҳӣ чӣ хел мегӯянд, ман ҳамин таомро номашро иньян гузоштам, чунки вақте ки ман иньян дар вуҷуди ҳам мард ҳам зан иньян ҳаст. мо медонем иньяне ки ҳамон оне ки дар чизи чиниҳо ҳастанд, ки то як чизе ки ибтидои энерҷии зану мард дар анамин чиз аст. ва ин чӣ тавре ки мегӯянд ба забони русӣ женское начало, мужское начало. вақте ки ман чандин сол пеш ҳамин таомро дуруст мекардам ва оли намедонистам ин таомро чӣ ном монам гузорам, мегуфтам ки кабоби моҳӣ, аз моҳӣ. ва лекин дар вақти охир ман бисёр фикр кардам, ба ҳамин ба иньян монанд аст. ва гуфтам ки ҳамин номро мегузорам. хеле хуб, хеле хуб. пас ба мо лозим аст моҳӣ ва маҳсулоте ки шумо гуфтаед, ҳам картошка, сабзӣ, қаламфури булғори, помидор ва албатта сир пиёз. шурӯъ мекунем. Хуб, ҳоло пеш аз шурӯъ кардан ман бояд аввал пиёзро майда кунам. пиёз ман аввал пиёзро майда мекунем. Парвин ҷон, ман чия метавонам майда кунам? шумо ҳамин ҳамаи мо. шумо аз пиёз гиря намекунед? не эҳтиёт кунед, шумо бисёр таҷрибаи хуб доред Парвин ҷон дар майда кардан. ман каме чунки дар таъссуроти бисёр бинандаҳо, тамошобинон, мухлисон ки фикр мекунам ки дар саҳна ҳастед ва таом карда дуруст карда наметавонам. чӣ қадар бисёр пиёз андозед, ҳамин қадар таом хушмазза мешавад. ҳамин тамоми чиза? на фақат ҳамин, ҳар як таоме ки шумо мепазед. шумо ҳис кардед ки мо аллакай чӣ дорем? чизи пиёзи наус, пиёзи ҳамин сола аст алкабед. бисёр хуб. ман медонам ки аз хато накунем, аз худи бисёр хуб аст. вилояти хатлон аллакай инҷо омадааст. вале иньян деги мо гарм шуда истодааст, равған
Так, ҳозир камтарак равғанро меандозем. خوش. ما حتما در وقت تیار کردن این غذا از محصولات شدرالیت استفاده می‌بریم. اول کمی پروین جان روغن انداختن نکن، بعد از گرم شدن روغن حتما با کمی محصولات شدرالیت، چون که طعم بسیار خوب قیماقی پیدا می‌کند. یعنی Так. خود کبابی اینا камтарак کمتر پاستر می‌کنه. бале من бале کمتر пастар پاست кардан می‌کنم. дар پنج панҷ монед. پنج شد. хуб рӯғанро мондем. روغن رو. Так. باش. پیاز رو مایده. акнун пиёзро майда карда меандозем. ман меандозам алак. شد. یعنی که روغن پیاز خوش. پیاز ҳоло пиёз пухтан гирад. این پیازش هم آهسته اندازم. شما بله، اندازم. پیازش بسیار باشد پروین جان گفت که بسیار خوش‌طعم و بامزه می‌شود. бале бале خیلی خوب مالا. پس این پیاز رو می‌اندازم. маза мешавад. خوشمزه می‌شود. шумо ассистенти ман بله имрӯз. بله بله. درست من хуб ина камакак زیادتر баландтар. بله. ақаллан ҳам хел. خیلی خوب. ки насӯзад, тагаш нагирад. як каме دیگه میکنم. روغنش کم نیست؟ دو کمتر دیگر شده است. حاضر کم ترکی دیگر میاندازیم ولی سرس منش. سرس منش. بله. کم ترکی این دیگر غذا شما تست تیار میکنید. ولی با کم کمی یعنی اینا کم روغنش رو دیده میاندازن. بله. بسیاری بد بله. خیلی خوب. خوب. پروین جان غذا رو شما همیشه تیار میکنید در بعضی مثلا جامعات اولوی مثلا در زادروز از یکم چیزش میپزم وقتی که درخواست کنم میپزم. بله کباب گوناگون. خیلی خوب. خب اکنون کمتر بلندتر میکنیم کم ترک تو پختنی پیاز من سیر رو گرفته майда каранда کار. щедрое лето, сири ҳар гуна таом дар ин баҳор тӯҳфа менамояд. тарзи тайёр кардани хӯрок ва пухтупази худро бо дигарон ошно бисозеду имконияти бурди яке аз 6 сертификатҳоро дар хариди техникаи маишӣ дар мағозаҳои волна бурд намоед. тафсилот дар сомонаи щедрое лето .tg ё ин ки телефони 400 500 400. як то кофист ё ки ман як тага ман як пас кофист. ва парвин ҷон хуш ки бошад аз кай оғоз шуд ба саҳна санъат омадани Парвин Юсуфӣ? ҳамин мисол ман бихостам донам. ман аз кӯдакӣ суруд мехондам. ман 3 сола будам бо ҳамроҳи модарам сурудхонӣ мекардам ва овози дуюмро замзама мекардам. яъне аллакай шумо 12 месароидед? ман 3 сола будам ва яъне қувваи ҳофиза ба қавли мардум сух аллакай? бале, вақте ки ҳамсояҳо меомаданд, дугонаҳои модарам ё ягон ҳамсояҳо, кампиракҳои ҳамсоя меомаданд гӯш мекарданд сурудҳои моро. баъд лаззат мебурдам. ман появзоли модарамро мепӯшидам, куртаи зебои модарамро мепӯшидам ва кӯча меомадам. албатта раа рафтан мушкил буд, лекин ҳама хел мегаштам. баъд ҳамсоя мегуфтанд ки ин духтарат артист мешавад, ин хелин чиз мепӯшад. баъд тасаввур мекардам ки дар дастам балангӯяк аст, фақат пеши ойна ба худам ҳамту тасаввур мекардам ки ман хонанда ҳастам, ҳофиза ҳастам. баъд модарам бисёр сурудҳои Зайнаб Ханларова гӯш мекарданд. ман ҳама хел оҳиста баъд бори аввал ба саҳна ман баромадам, шояд як 17 сола будам ман. саҳнаи касбӣ хай агар ин хел гӯимам мешавад, чунки ман ҳамон вақт дар ҳозир дар он ҷои филармония аст, пеш профсоюз буд. ман ҳамонҷа мерафтам, машқ мекардам, тамрин мекардам ва як гурӯҳи зинда доштем, номаш интерклуб буд. роҳбари ҳамин гурӯҳ Рустам Назаров буданд, устоди ман. шукри худо ҳолаям ҳастанд. Рустам Назаров ҳамчун падари ман буданд, ҳамчун дӯсти ман буданд, ҳамчун бародари ман буданд ва бисёр маро чӣ хел мегӯянд, ҳамчун дӯст, ҳамчун падар ба раҳи нек
гузошта ҳама вақт насиҳат карда тарбияи амин эҷодӣ мекарданда маро. албатта медонед дар зиндагӣ агар инсон кори дӯстдоштаашро кунад вай ба ҷамъият бисёр фоида мебиёрад, фоида мекунад. ин агар кори дӯст надоштаашро бикунад азоб мекашад. дуюмаш ки вақташро сарф мекунад ба кори дӯст надошта. барои ҳамин кори дӯстдоштаашро бояд кунад ҳар як инсон. барои ҳамин ман шукр мекунам аз худованд ки ман ҳунарманд ҳастам. ва албатта ба ҳар кас худо намедиҳад анами хел ҳунарро. валекин ҳунарманд шудан ин на онест ки ман ҳунар дорам тамом. Не, мо бояд аз болои ҳунарамон бисёр кор кунем, машқ кунем, тамрин кунем. бале. ман шумо дуруст гуфтед, ҳунарманд эҷод кардан. ман иқадар бинед шумо аз фаъолияти короятон аз он ҷо сор кардед, ҳатто аз хурдӣ фаъолият карда омадед. ман ин ҷавононе ки ҳам мехоҳанд санъаткор шаванд, овозхон шаванд, ситора шаванд, шумо чӣ гуфта ҳастед? чӣ маслиҳат медиҳед бар инҷо? аввал онҳо бояд бисанҷанд худро. бале. то ин ки ҳунарманди ҳақиқӣ медонед ӯ мефаҳмад ки ин ҳаёти ӯ аст, зиндагии ӯ аст, на фақат худнишондиҳӣ. бе ин ман наметавонам тамом. ҳамихел. шумо чӣ? чунки ман фикр мекунам ҷамъиятро фиреб кардан дар кор нест. ин дурӯғ аст агар масалан ту ҳунарманд набошӣ ва дар соҳаи ҳунармандӣ худро ворид кунӣ. нодуруст аст. яъне ин касбе аст ки ин ба зӯракӣ, албатта ба зӯракӣ намешавад. саҳная пираш аст, чӣ тавре ки мегӯянд саҳна қабул намекунад. як бор хуб баромад кардӣ фонограммакати, масалан агар ту ҳунарманд набошӣ, ду бор, баъд сеюм бор мефаҳмад одам ки ин касби ӯ нест. чунки ҳунарманд шудан осон нест, кори осон нест. ту метавонӣ 10 бор афтӣ, лекин бояд 10 бор бархезӣ бар по. яъне ки бас як бор ду бор афтам не нашуд гуфта рафтанам кай. яхлам хел мекунад. бале. мегӯям ки ой натонистам, наметавонам, наметавонам, намехоҳам. ин хел афтидано буд пар инҷо дар шумо? ман медонед ҳама хел одам ҳастам ки афтамам бар мехезам бо меравам он тараф. ман чӣ хел мегӯянд якраҳа ҳастам, якрав ҳастам. якрав ҳастед пар инҷо? бале. шумо як чие ба ёдам овардед, як ривоята ба қавли мардуми рус притча. вақте ки шогирд назди устодаш меояд, мегӯяд ки ман чӣ кор кунам вақте ки шумо шунидед ки ман афтидам? шумо чӣ мегӯед? хез аз ҷояд. боз агар шунидед ки боз аз чанд вақте мо ба нас афтидам, боз ба ман чӣ маслиҳат медиҳад? маслиҳат медиҳам ки хез мисли шумо баред. то каин хестан то вақте ки зиндаи аз ҷояд хезу равон шавад. то зинда китоне ки ҷон дар баданам аст. ҳамин ривоята ба ёдам овардед шумо. инак мо пиёзро бирён кардем камтарак. бирён шуд. камтарак. мо метавонем ки як каме сирро андозем. вақте ки сирро меандозед ба пиёзи бирён карда, медонед вай таомро тамашро хуб мекунад, хушмазза мекунад. ҳам иштиҳо меоварад. бале. ман ҳама вақт сирро меандозам. шумо ба фикрам
خاطر نشد وقتی که سیر در غذا است اونقدر بویی مثلا چیزی نمیکند بسیار نمیکند. بله طعم رو خوشمزه میکند. بله من کوشش کردم مثل شما باری میده کنم. خوب کنی بینم شد. این کارو شکرم. اکنون ما سبزی رو میاندازیم. سبزی رو میاندازیم. کمی سبزی میشه. اینشم میتونیم من میتونم اینشم. خوب. من باور کردم من اینشم میاندازم. بله یک علاقه طعمی خیلی خوب. خب یک کم ترک علاوه‌اش رو پستر میکنیم چون که این نسوزد. کم ترک باید سبزی بیرون شود. کمی بیرون شود. خیلی خوب. چطوری که با میگوین زیر بوندن در کار. بله کم ترک میزیربانیم. یک تا کافی همان فوری بغوری بله. tak حاضر. زردش هم میده کنم یا بزنی؟ خیلی نیمشه. همشه نمیاندازی؟ نیمی قرنفل بغوری. میدونید چه خیلی؟ آنم خیلی. بله. بله. مایده بد نشود. فهمو. پروین جان عموما در زندگی با قول مردم چی با شما کمک میرساند برای زندگی کردن، ایجاد کردن با قول رسول что помогает жить چی کمک میرساند برای؟ البته خداوند. چون که من همه وقت با خدا تکیه میکنم. خدا مرا میبردارد وقتی که من افتیدم. بر پا میخیزاند. نیکی، خوشی، شکرگزاری و مهر و محبت نسبت به زندگی، نسبت به عائله، نسبت به فرزند، نسبت به کسب کاری و همه چیز. شکرگزاری و مهر و محبت. این یک دو اینگریدینت از همه مهمترین و بهترین. این چیزوی بهترینی که انسان میتواند نسبت به خداوند بکند. شکرگزار باشد و با چشم مهر به زندگی نظر کند. خیلی خوب. من مثل شما میده کردم بله. فقط این چیزا که چیز میکنیم؟ میگیریم. خونچوشه. بله. از منش بگیرم. نمش بس. نمیگیرم اینجا. شد. خوب. ما درباره آن سوال کردیم که چی برای پروین برای زندگی کردن کمک میرساند. عموما پس شعار شما در زندگی چی است؟ راهگذر قوی چه میگن از خود میکند. این یک. دویمش که فقط راهگذری بسیار قوی اراده میتواند گذارد اون راه مشکل زندگی را. با زبان روسی اگر که дорогу осилит идущий. و دویم این اون است که هر چی کنی بر خود کنی. خواه بد کنی خواه نیک کنی. چون که در همین زندگی چیزی که میخوایی که با مردم کردن چیزی که با مردم میکنی برای خدا میکنی. خوبی کردی خوبی گرفتی. بدی کردی بدی گرفتی. تمام. منم خیر. و این دو شعار با من بسیار کمک میرساند در زندگی. بسیار خوب. بسیار میدونید یک حکمت خیلی خوبی هست. یک منطقی خیلی خوبی است در اینجا چخوری که مثلا شما بازی گفتید. بله. تشکر. خاطررسانی میکنم که سرپرستان برنامه ما محصولات شیدر لیتا میباشد و شیدر لیتا طعمی قیماقی و بسیار هم نازک است. عموما شما با محصولات شیدر لیتا از نزدیک شناس هستید؟ یکم استفاده میبرید؟ من دیدم شما کمتر استفاده برید. حتما گفتید من باید اینجا کمتر شیدر لیتا همراه کنم. کمی هم باشد. بله ما گوناگون با مادرم یک چیز میپزیم. پیروگ. بله پختنی کلچه خان یعنی پیروگ. بله میپزیم البته استفاده میبریم. این رو همین ساعت هم میاندازیم. ساعت میاندازیم. بله و بیلکی در طعم خودی شیدر لیتا محصولاتی است که کمی کوواق میکند خودی همون کلچه خان رو، یعنی باز هم ملایم‌تر و خوش‌تر میشود. پمیدار یعنی اومدیم با پمیدار.
камтарак имбир мегирем. Ман медонед вақте ки шамо хӯрам, вақте ки сармо хӯрам, ман бисёр истифода мебарам имбирро, лимон ва асал. яъне якҷо мекунед ёки якҷоя чӯи имбир чӯй мекунам, як қушуқ асал мезам ва камтарак лимон. бисёр фоида дорад. маҳсулоти мисол ханнодиам истифода мебаранд имбирро ба фикрам ман, чунки вақте ки печенье мепазанд ва печенье имбир бо ҳамроҳи маҳсулоти шедаралета. ман он рӯз дар як ҷо меҳмон будаму ба ман овардан гуфтанд ки маҳсулоти шедаралета бо ҳамроҳи имбир ва яъне ки барои тайёр кардани печенье тавсия медиҳам. бисёр хуб аст. ман дар фасли сармо бисёр хуб аст. тавсияи Парвин ҷон. камтарак майда кардем, гирифтем имбирро меандозем. Чунки имбир албатта на ҳама вақт моҳӣ сиҳатманд аст. як хел вақт дар ҷигари моҳӣ ягон чиз метавонад пайдо шавад. барои он ки ҳама хел ҳаст, мо метавонем имбирро ворид кунем ва дохил кунем ва безарар мекунад. бале, имбир безарар мекунад. бале, имбир ҳама микробҳоро мекушад. бале, агар шумо сармо хӯрда бошед, агар гулӯтон дард мекунад, дардманд бошад, шумо имбирчой нӯшед, субҳе ки аз хоб бедор мешавед ва мисли ки ягон чиз ношта. ин тавсияи овозхони хеле ҳам шинохта Парвин Юсуфӣ, чунки ҳамеша бо садо, бо овоз, бо гулӯ сару кор доранд, медонанд ки агар сармо хӯрдед ҳатман имбир чой. ман бовар кунед, ман доруро бисёр истифода намебарам. ман ҳама вақт алафчой мехӯрам. манам хеле ин чизое ки мо дорем, табиатамо бисёр бой аст. албатта. ва чӣ хел ки мегӯянд, дорухона дар таги пои мо ҳаст. ҳар як алаф, ҳар як чизе ки мо дорем дар Тоҷикистон бисёр истифода бурданд. хуб, як камтарак манба медонед чӣ дар кор? Чӣ лозим аст? Так, ҳозир картошкаро майда мекунам. Манам мегирам картошка. Бале, гиред. Бекор наистам. мо калони бад намебурем, чуркунҷак мебурем, манам хел. мо байнашба мемонем. чуркунҷа. бале. мо байнашба мемонем. так, ҳозир фақат мо байнашба. так, чунки ин тарафоба гирду атрофашба моҳӣ меандозем. он тарзе ки шумо гуфтед. бале, бо як картошкаи дигар. тамом, як дигар тамом аст. бисёр намеандозем картошка. албатта дар вақти пухтани ғизо хӯрок мо каме гурусна мемонем. ва ҳатман ман тавсия медиҳам ки шумо бутерброд ки сендвич бо ҳамроҳи шедаралета ки таъми масалан ғулинг зардолуро дорад бо ҳамроҳи қаймоқ, ё ин ки таъми гӯшти говро дорад, ё ин ки таъми анаваи замбурӯғро дорад, метавонед истифода бареду бои малол масалан то пухтани хӯрок каме гуруснагии худатонро бишканед. ва ин лаҳза масалан ман метавонам тайёр шудани он шедаралетаро пешниҳод кунам ба меҳмони имрӯзаи мо Парвин Юсуфӣ. Парвин ҷон, шумо бо кадом таъмаш дӯст медоред? мо дорем таъми замбурӯғ, таъми ғулинг, яъне замбурӯғ. замбурӯғ бошад, замбурӯғ. мана замбурӯғ бо ҳамроҳи қаймоқ. хуш, то шумо дохтани баргҳои лавр, ман ба шумо бутерброд яки сендвичи чиз тайёр мекунам. хушмазза. ташаккури зиёд барои ба шумо. албатта каме бориктар ё ғавзтар? бориктар. хушки бошад, чун анъана ба меҳмон бориктар ва барои худам маҳсулоти шедаралетро зиёдтар мемолам. так, акнун ман лавровый лист мегирам. барги дута барг хай майдачаш бошад, як бо як каме лавровый лист. тамом андохтем. камтарак аз
райҳон меандозем. райҳон бисёр таомро хушмазза мекунад. ман мехоҳам ки шумо каме аз сабзаҷотам инро агар зеб медодед хубтар мешуда. албатта ин вобаста аз хоҳиши инсон аст. агар хоҳиш дошта бошед метавонед ки бо кабутӣ бо баргҳои гашнич ин таомро тавсия метиҳем ки бо баргҳои кашнич ё ки масалан шумо чуноне ки Парвинҷон чӣ дӯст дошта бошед масалан кроб метавонед райҳон метавонед ихтиёртон. хуб акнун ман ба як каме бо як лаҳза мечашем инак хушки бошад бо мазза. ҳақиқат аҷоиб. мо тавсия медиҳем дар вақти оне ки гуруста монед гурустагиатон чунон гуфтам Парвинҷон шикаред ва бо маҳсулоти щедрое лето шумо лаҳз интихоб кардед. таъми замбуруғ дар қаймоқ. Беҳтарин. Любое блюдо становится вкусным с щедрым летом. Это знает и актер Аловуддин Абдуллаев. И не только он. Делитесь рецептами своих блюд с щедрым летом и выигрывайте сертификаты на бытовую технику. Подробнее на сайте щедрое-лето.tj. аз ҳама лаҳзаи бисёр муҳим он аст ки аввал мо ҳамин моҳиро мешӯем бори дигар. яъне ки мо лаҳзаи бисёр муҳим чунон гуфтам Парвинҷон шуштани боз як бори моҳиҳо як бори дигар. медонед вақте ки моҳиро мепазед бисёр вақт моҳӣ вай мешавад тамаш маълум мешавад тами моҳӣ бӯи моҳӣ. моҳиро дидед не дидам анам хел мемонанд моҳиро дар ҳақиқат ба тарзи бисёр аҷоиб ин яъне ки сарҳои моҳӣ дар ду тараф монда шудаасту ман ин хел як аҷоиб. мо аловашро як каме баланд мекунем. Парвинҷон мо намакаша дохтем ки не намак вале бадтар ҳамеша медонед барои чӣ вақте ки намакро дар охири дуруст кардани таом меандозед он намак чиз дорад ёд дорад. вақте ки дар охираш меандозед фоида мекунад бисёр намеҷӯшад ва ёдаш намепарад. вақте ки барвақт меандозед ёдаш мепарад меҷӯшад ва зарар мекунад. бале бисёр мардуми мо бисёр чӣ хел мегӯянд касалии шутавид дорад жоғар мешаванд. бале барои ҳамин ман ҳама вақт дар охири дуруст кардани таом намакро меандозам. бисёр тавсияи хуб аст. бале щедрое лето сири ҳар гуна таом дар ин баҳор тӯҳфа менамояд. тарзи тайёр кардани хӯрок ва пухтупази худро бо дигарон ошно бисозеду имконияти бурди яке аз 6 сертификатҳоро дар хариди техникаи маишӣ дар мағозаҳои волна бурд намоед. тафсилот дар сомонаи щедрое-лето.tj ё ин ки телефони 400 500 400. маҳсулоте ки мо дорем дар инҷо щедрое лето ман мегӯям ки як барои шумо панкейки тайёр кунам. панкейки хеле хуб. ин ғизои кадом давлат аст? амрикоӣ. лекин ба мисоле ки мо дар кӯдагӣ мехӯрдем мо ва ҳоло ба мисоли оладьи мо ҷирғотро гирифта камтарак як каме гарм кардем яъне панкейки ҷирғот барои мо лозим мешавад. акнун ман ҷирғотро мегирам як каме сода ҳамроҳ мекунед. мо ба шумо қошуқ медиҳам. ман дорам қошуқча дорам. Парвинҷон ман метавонам ба шумо кӯмак расонам. чӣ кор кунам? пеши ман баистед. пеши мо баистам. грамм равғани щедрое леторо истифода мебарем. щедрое лето тавсия метиҳанд Парвин. хуш ана ман инро ворид карда як каме щедрое лето бале як каме чиз мекунам
аралаш бо таъми мекунам. қаймоқӣ на шумо гуфтед? бале бале хеле хуб. Шедра лета хеле хуб. набояд ки тамоман об шавад, набояд ками об шад шуда камтарак об шавад. ана ҳамин акнун истода об шудан гирад. баъд агар пурра об шавад як ками хушмаза намешавад. бояд хушмаза шавад. анам хеле бисёр як зебо шудааст ҳамон худи намуди ҳам иштиёва панкейки америкоӣ ва бинед қадар як аз намуди ҳамон ғизоам бисёр вобаста аст ки иштиҳоят пейдо шавад пайдо шавад ва ба хӯрданаш шурӯъ кунӣ. бале инро метавонем бо ҳамроҳи асал хӯрем бо ҳамроҳи مثلا مربا عسل بله چیزای شیرینی یکی محصول شدرلیت بسیار چیزی دسترس آسان با بالای مونده کم یعنی مثلا زیب خوبتر میشه با علاوه پاست کردن در کار این را بسیار در آتش مثلا پاست اگر بلند باشد علاوهش بعد میسوزد مهنت شما میسوزد پانکیکی میسوزد پانکیکی نسوزد ما باید علاوهش بله بهترین زیبا بینندگان عزیز با همراه پروین ما یک بسیار خوب تیار کردیم یک محصولات غذایی خیلی خوبی پنکیک ما رو با طرز شوخی گفتیم پروین کیک یعنی که با اینجا با محصولات شدرلیت من و دیگر اون چیزهایی که محصولاتی که ما اونجا علاوه کردیم خودتون میدونیم طرز تیار کردنشون رو فقط اینجا پروین جان حاضر آماده کرده است برای کشیدن غذای دوم اینجا چی نمیرسد پروین جان فقط شدرلیت شدرلیت وقتی که پنکیکی تیار می شود برای طعمش رو درست و طعمش خوشتم باشد ما باید شدرلیت استفاده بریم با اجازه کدومش خب انا همین رو شدرلیت بهترین انتخاب این طعم گولی زردالوی خیلی خوب پس با بالای ما میمونیم اکنون این من طبق رو با شما نزدیک میکنیم ماهی کبابی ما هم آماده شد این نبینید ما بسیار نام عجایبی رو موندیم خب یک ماهی رو یک ماهی در اینجاست چون que این ماهی هم بسیار نازک است پروین میخواد که همون طرزی خوب با دویمش از این طرف بله واو که نشکند بله حاضر برای اینجا بیت شما از این طرف استید شما خوب میشد من این رو از این طرف میدارم چون که در دستتون درست نمید باید حاضر آبش لیزد کمترک دارید داشته ایستادم اوپا بهترین یعنی که به همون طرزی که ما در دیگ گذاشته بودیم بله شما ایست کردید چقدر خوب در علاوه پست آتشی پست این پخته رسید همطور پخته رسید بله اکنون کمترک خیل کنیم این چیزها رو так будagi چیزها رو بعد باید بالا کنیم مباین بله همون مسائل کارتوشکا بله این یک کمترک چیز شد تیت شد ماهی خیلی خوب بله خب
бинандагони азиз, ташаккур ба Парвин Юсуфӣ барои омаданашон. ғизо омода шуд, бисёр ғизои хеле хуб, кабоби бо моҳӣ ва инчунин ман мехостам гӯям ки ин ғизоро мо шӯхиомез номаша мондем Парвин бале пинкейки вале Парвин кейки ва инам бо маҳсулоти шедра лето ман оро додам, чуноне ки тавсия додам бо таъми зардолии хуш. ташаккур ба шумо барои омаданатон, барои бисёр ғизои хуб, ҳам шӯрбояш шуду, яъне бульёнаш ва ҳам масалан мо дуюм дар як дек ду хел якум дуюма тайёр кардем. хуш, ягон гуфтанӣ дошта бошед. хуш омадед. мо ташаккур мегӯем ки бисёр як ҳикмати хубе буд, суҳбати биҳикматона, бисёр як ҳамсуҳбати хуби оқилу таҷрибадор будед. марҳамат. ба фикрам бояд ам хел мешуд. ман бисёр миннатдорам барои он ки маро даъват кардед ба барномаи худ ва бо ҳам як чанд лаҳзаро пушти сар кардем. ман бисёр хушам омад. саломат бошед. ва аз номи сарпарасти барномаи мо, аз номи гурӯҳи эҷодии мо ба шумо ман ин гулдаста тақдим мегардад ки фурсат ёфтед ба серкуриятро нигоҳ накарда омадед ва чун шумо аз маҳсулоти шедра лето тайёр мекунед, ҳам дар ин ғизоатон буд, ҳам дар мана ин пинкейки. ба шумо аз номи сарпарасти барномаи мо мана ин сабади пур аз шедрая лето. саломат бошед. ташаккур. хуш, бинандагони азиз, бо мо бошед. баъд аз чанд лаҳза мо бо шумо боз вом мехӯрем. бинандагони азиз, инак ғолибони ин ҳафта муайян шудам. ман шуморо табрик мегӯям, табрик ва шуморо муборакбод мегӯям барои соҳиби ин сертификат шуданатон. инҳо бошад шаровзода умеда, шаҳри душанбе. муборак бошад, муборак бошад. офарин. ва инчунин зубайдова мижгона, шаҳри ҳисор, бо ҳамроҳии духтарашон омина омаданд. муборак бошад ба шумо, муборак бошад. ва инчунин давлат подшоҳ Сангакова, шаҳри душанбе, муборак бошад. бо маҳсулоти шедра лето бошед ва бо барномаи мо. ва инчунин ки ғолиб шуданду ба барномаи мо омадан натавонистанд, инҳо Манонова Мадина, ноҳияи шаҳри Нав, Қурбонова Элмира, шаҳри Хуҷанд ва Азизова Садияхон, шаҳри Душанбе. тамошобинони азиз, бинандагони муҳтарам, бо барномаи мо бошед, барномаи Лазиз ба Аловуддин, то барномаҳои дигар. саломат бошед. ҳама гуна таом бо шедраи лето бо мазза мешавад. инро ҳунарманд Аловуддин Абдуллоев ҳам медонад ва на танҳо ӯ. рецепти таомҳои худро бо шедраи лето ирсол намоед ва сертификатҳоро барои ба даст овардани техникаи маишӣ бурд кунед. муфассалтар дар сомонаи шедраи лето.tj.